Ассалому алейкум дӯстони азиз. Имрӯза обзормон дар бораи телефони Realme S61 мешавад. Хеле шабад ки ҳамин хеле обзору видео набаровардем ва имрӯз ба як хулоса омадем ки ҳамин телефонро обзор кунем. Мо мақсадам ростига пеша ҳар як обзор карданам якчанд обзорро тамошо мекунам, баъд видеоро обзор мекунам барои мардуми ихтимол ҷои даркори ҳамин телефонро гап мезанам. Хоб, чиқар дастем телефони буҷетни ай. Телефони қимат нест. Нархиш бошад ҳамагӣ 11000 рубл, 11500 ё ки ҳамин хеле да нархи 130-140 рубл да бозӣ мекунад, нархи иваз шуда меистад. Ва нархи телефонҳо дар телеграм-канали Realphone Moskva фаҳмиднатон мумкин ай, ё ки дар рақамҳои экранидагӣ занг зада муроҷиат карданатон мумкин. Хоб, бародари азиз, телефони Realme S61 телефон недавно буромадагай. Дар рӯи коробкаи худаш маълум аст ки ина NFC дорад. S61 моделиш Realme. Ва свет бошад ду намуд светш астай. Свети ки дидесен тёмни зелёни ва дигараш бошад свети gold. Ду намуд расветка шуд дар магазини мо астай ва ба ду намуд расветка мо шумо дози пешниҳод мекунем. Ва дар дили комплектиш чи астай дӯстои азиз? Я бор телефонро мекушем, аввал пеша кушодан қафуш я бор мехонем, нигоҳ кунед. Пештар бо камера чи нишон медиҳем. 90 Гц экран телефон кор мекунад. 48 моҳ масъала чӣ мегӯяд гарантия ба филм наисонага 48 моҳ гарантия ё ки чизе аст рости нафаҳмидам. 40 соат мега батарейкаш мебарад ва IP54 IOP защита дорад. Тасаввур кардесте IP54 IOP защита дорад. Дар дрёб кор мекунад, значит боз мебинем ки дар об кор мекунад, отпечатки палец дорад, ма Face ID хати ҳуй мешавад ва дар болои об, яъне ки дар вақти борон Rain Water да Smart Touch, яъне ки дар вақти борон задан экрани телефон кор мекунад. Гуфтам хеле наисонага. Ҳозир мебинем яке авора. Телефонро мекушем, коробкаша як тараф мемонем. Дар комплектацияш как обычный чехоли прозрачный, документҳои телефон худаш астай, яъне ки телефон дар рӯи худаш пленкаш аллакай задагӣ ай. Комплектация чехол, документош, симча барои симкарта буровардан дар иҷаш ҳаст. Албатта, хоб, иша молодец. Ҳама чи комплектация кардагӣ будааст, бумагош дар кор не. Ишам як тараф мемонем. Ва дар комплекташ будааст блок питания, и блок питания ки дар даст симай, блок питания 15 ватта. Блок питания 15 ватта, лекин размери калониш бошад ба размери блок питания 33 ваттаи Redmi монандай. И барои чи 15 ватта бахоти ки инҷа дестин ҷои зарунаш я бор ҳамея битен сирх нестай. Просто сафеда ба ҳамин ҳисоб. Атак размер бошад ба размери 33 Redmi баробар. Хоб, кабелш бошад, кабели обычный mic type C, дерниш сафедай, зард нестай. Обычный type C, яъне ки бистра зарядка надорад дӯстои азиз. Лекин дар дри функсияе ки аҷоибиш доштааст ки дар дри об кор мекунад ва дар таги борона свободно истифода бурданатон мумкин аст бародари азиз. Ҳозир бошад телефона хича ки шумо нишон медиҳем, обзор мекунем. Биёед пештар биё камерачи телефон нишон медиҳем. Телефон нигоҳ кунед бародари азиз. Дизайнш бошад дар соли 2024 ҳамин хел телефонҳо мода шид ки камерошон ба iPhone монанд. Телефони Techno Spark Go буд, Realme буд, Infinix буд, Redmi буд, ҳамаи телефонҳое ки ҳамин хели вид доштанд, и дизайн бренди бигем ки тренди соли 2024 буд. Дар соли 2025 бошад тренд телефонҳо мешаванд, камерошон кругли мешавад. Ина бо худтон мебинем худо хоҳад. Ва телефон бошад сета камера дорад, дута камера дорад, якта спичка. Камераи асосии телефон бошад 50 мегапиксел ташкил мекунад. Ва дар тарафи рост бошад кнопкаи паст баландкунак ва кнопкаи хомӯшкунак дорад. Отпечатки палецам дар кнопкаша. Дар қисмати бо бошад колонка, ҷои зарбунак, яъне ки Type C, ҷои USB бошад. Иҷа бошад микрофон барои гӯш кардан, ҷои наушник дорад. Дар тарафи чап бошад ҷои сим-карта, яъне ки дута сим-карта ё ки якта сим-карта, якта флеш-карта мебарад телефон. Дӯстои азиз, хоб, телефон бошад дар рӯи экранаш шуя акай наисонага, чиқар ки дестем ҳамон информатсие ки ман шумо хонда буромадам. Так, процессорш ба қувватиш бошад 240000 балл гирифта будааст дар Antutu. Antutu программа аст ки телефона процессорша кор карданаша нишон медиҳад, яъне ки чӣ қадар қудрат дорад. 240000 Antutu балл гирифта будааст. 90 Гц экрани телефонай, IP54 кор мекунад, поддерживает NFC гуфта наисондаст информация дар рӯакии ҳамин телефон. Хоб, рӯакиша мекунем, чиқар ки рӯакиша канем гирифтем, дар рӯи телефон худаш аллакай пленкаи задагӣ ай. Дӯстои азиз, пленкаи телефон задагӣ ай ва телефон ҳозир бошад дар қисмати пеш бошад фронтални камера, дар қисмати боло бошад колонка барои вақти гап заданатон. Хоб, телефонро гирол мекунем дӯстои азиз, пешаки мо тайёр кардем, шумо ки вақти шуморо нагирем. Хоб, дӯстои азиз, экрана яркша полни максимални боло мебардом, намедонам аки шуморо хира мешавад ё ки не. Максимални экран боло бардоштум яркша. Чиқар десем ина кор кардани экрани телефон бемаҳол диданатон мумкин ай. Ина дӯстои азиз, бемаҳол телефон диданатон мумкин ай. Android системаи Android қайти кор мекунад ва ҳозир бошад YouTube медроем. Ва дар YouTube бошад
поиск сар метем видеои Умеҷон Техноблока. Чихел ки шумо дар канали Умеҷон Техноблок ҳастем. Видеои Умеҷон Техноблока поиск сар метем ва видеоша тамошо мекунем ки чихел овоз метиҳад. Хоб дӯстои азиз, ина видеоро бошад гирифтем. Ина якча вибр кардем. Ина хоб дӯстои азиз, кам экранша кор карданаша диден, яъне ки экран чихел равшани метиҳад шумода ва ина буканда якча пасанд што шумо хубтар вид набошад. Ина мисол ҷара бошад, ина телефонои ин хела мемонумаш, шумо ҳам дидан то мумкинай. Так, кайсвай видеора бошад то високи другой то 1800 мепардон. Ина дидан то мумкинай кайсваша. ин телефон я телефоне аст ки дар магазини мо бисёр фурӯхта шид рости гап ва ба ҳамин ҳисоб инҷа видеош буромадагиай ва калонкаш ҳам кор карданаш диден. Калонкаш хеле кор мекунад. Телефонча бошад, телефончаи буҷетния чихели гуфтум ва нархш бошад дар магазини мо, яъне ки дар санаи 27 сентябри соли 2024 нархш 11990 рублай. Бемалол омода харидорӣ карданатон мумкин. Магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зеленуда ҷойгирай. Агар ки шумо телефон дар кор бошад ва ба нархҳои дастрас телефонҳоро якҷо харидорӣ карданаша фаҳмидан хоҳед, меҳрамат дар телеграм-канали Realphone Москва ин хел поиск сар метиҳанд. Дар телеграм-канали Realphone Москва ҳамаи нархҳои телефонҳо ҳастанд. Дар ҳамонҷо обунааш намонед. Ҳама рӯза ё ки ҳар рӯза нархномаи телефонҳо дар онҷо парохта мешавад. Бемалол дида мақули дилтона нарх мақул дошед, бемалол гирифтанатон мумкин аст дӯстои азиз. Ва албатта дар YouTube канали Умеҷон Техноблок ҳам обунааш агар шида монед, бениҳоят нақл мешавад. Галочкачааш ҳам агар гирон карда монед, бениҳоят хубтар. Барои чӣ? Бахтоне ки ҳар як аксия, ҳар як навигарие ки дар магазини Realphone мешавад, ҳатман якун шумо бахабар мешед. Хоб дӯстои азиз, ҳамин буд абзори Realme S61. Чихел гиден абзор каротки, чотка барои шумо дасташна. Ана ки ҳозир боша, худо хоҳад мо шумо нишон медиҳем ки чихел ин телефон дар рӯи об кор мекунад. Хоб ина оби мо подготовка шидагиай, яъне ки зарани об тайёрай. Чихел ки дестем дӯстои азиз, тест мекунем телефон. Телефон бошад, чихел ки навл нишон додам 100% кор кардаст сабр. Телефонча кор кардастай. Хоб, як десе, рости гап дилам хад дур пир нест, лекин по-любому мепартомаш. Хоб, ина дӯстои азиз, телефон дар рӯи опа, телефон дар рӯи овай. Бемалол дидан то мумкинай. Ина обо гирифтимаш. Ина ай об гирифтим, кор кардани телефон дидан то мумкинай. Ҳозир бошад, як бор YouTube ша мемонам бо. Фақат калонкаш до олд омад, мароям хо маҳкам шид. Ина ки ниёг кунед. Дӯстони азиз, дар дари обай калонкаш кор кардаста бе ягон мушкилӣ метавонед ки бемалол омода харидорӣ кунед. Фақат баъде ки ҳар вақте ки телефонро аз дари об мегирем дӯстои азиз, як бор телефонро қоқ кунед, яъне ки хушк кунед. Ҷои калонкаш дар ҷои зармонак шуда об омадан мумкинай. Фен қатия ё ки ягон чиз қатӣ қоқ карда бигиред, чтоб ки калонкада мақсад зарар нарасонад. Аки ба хотири чӣ омода дари об тест мекунем ва барои чӣ ин функсия дар кора биган одамо, бародари аз баъзе ҳолатҳо мешавад ки телефон дар кисатон истаги ё ки дар кашлоктон ё дар сумкатон истаги дар дари об яке меғалтад. Баъзе телефонҳо ҳастанд ки дар дари об ғалида баро уже аллакай месӯзад. Ай телефонҳо бошад барои ҳамуқа чиз зашта мекунад. Ва баъзе хейтироли менависанд телефона барои дар дари об тест кардан ин функсия дабаид накардан. Ба хотири ҳамун корои мабодо чизоро кардагиам. Яке дар дари об ғалтид, ина марамат биги, телефон за то дил пурай ки дари об гирифта бемалол кор кардан мегирад. Ба ҳамун хотир ин функсия дар телефонҳо дабавид шидагиан. Хоб, умедворам ки абзор каротки буд ва барои шуморо маъқул шид. Дар канал лайк мемонед, дар видео лайк мемонед, дар канал обунаш намемонед ва магазини Realphone ҳам вақт барои шумо навигарии пешниҳод кардан давом метиҳад ва дар канал обунаш намонед. Дар видео лайк мекунед. Агар телефонтон дар кор бошад, дар рақамҳои экрамдагӣ муроҷиат карданатон мумкин аст дӯстони азиз.